ассалому алайкум тамошобинони азиз. Субҳи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. Кояки шуморо ба канали мо, ба влоги нави мо хушомадед мегӯям. Ба ҳаматон имрӯз бо талаби бачаҳом манни каша пухтам. Бибинед. Ҳамин манни кашая без астатка мехӯранд. Ҳамашон дӯст медоранд. Ҳозир равған илова мекунам. Равғани сливична мехел об мекунам. Намехел монанди хонагӣ мешавад. Равғани хонагӣ мешавад. Нет. Ҳама хоб тамошобино ғайр аз ману Лёня. Лёня ман ба бисёр ёрдам мекунад. Намехел. Шакар илова кардам, намак илова кардам. Дафъаи гузашта ғафс шудагӣ буд. Ана ин дафъа как раз кришкаша мекушад. монанди манни кашаи детсаду мактабо намехел мешавад. Тамошобино ман як вақто детсад ба повар шуда кор кардагӣ будам. Камтар 1 сол кор кардагӣ будам. Намехел карда тайёр мекардем. инҷо бошад хачапури тайёр мекунем. Хачапуриро ман рецепташро аз интернет дидам ва инро якумин бор тайёр мекунам. барои тайёр кардани хачапури ба мо 2 кило орд лозим аст, 1 дона тухм, 200 грамм равғани сливочный, намак, шир ва ҳамашро омехта мекунем ва хамир мешӯрем. Боз дрожжа лозим аст тамошобино. пас аз 2 соат хамири мо тайёр мешавад ва баъдан якҷоя формировать мекунем. барои начинка ба мо сир лозим аст, тухм ва ман камтар творог илова кардам. زندگی بیداری است یا خواب رویاست، زندگی هستی یا پنداری بودن، زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن، زندگی بیداری شبهای تار است یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی، инҷо бошад ҳамроҳи Рустам ба магазин меравем ва борои фаберликамон омадааст. борамонро мегирем ва албатта барои шумо абзор мекунам. тамошобинони азиз, маликая аз детсад гирифтем. ҳамроҳи Рустам светофор омадем. светофор мехел магазин ки боз чизои барои рӯзгор лозимӣ дорад. мусорными шокош, ҳамин чизои пакетҳои фасовочниш арзон. салфетка, ҳамин хел чизои ман аз аминҷа мегирам. Здрасте. Ликулька. малика детсад ба бозӣ карда косметика кардааст. тамошобино барои ҳамин роҳуша бинед. спит? разбуди? Ако вставай, скажи.
хоҳарони азиз, ман борои фаберликама гирифтам. ҳозир барои шумо абзор мекунам. Ман чӣ заказ кардам. освежитель воздуха, баъдан барои кухни тарозу заказ кардам. Тарозу ин новинка, духтаро, ин каталог новинка баромадаги тарозу. ҳатман метавонед барои худатон катбонуҳои азиз барои кухни, барои ошхона заказ кунед. ина духтаро, инструкцияш кати максимальный вес вазни то 10 килоя мумкин, ана максимум 10 килограмм то 10 килоя тарозу метавонад баркашад. ҳозир барои тест мебинем кани. Дай мне я покажу. Ана духтаро, аввал аз батарейка анамин пленкаша снимат кардем, баъдан тарозу кор мекунад. ана духтарои азиз, тарозуи рабочий, яъне кор мекунад 100%. шумо низ метавонед аз ҳамин тарозу харидорӣ кунед. нархашам нархи дастрас. барои кухни ҳар як катбону бениҳоят чизи зарурӣ. мисол ман бисёр пухтупаз мекунам, барои граммҳои рецепт донистан чизи даркорӣ аст. ва боз ман чӣ заказ кардам духтаро? коктейл заказ кардам. коктейл ду намуд духтаро. анаин хел коллаген барои худам заказ кардам. инҷо 15 порсия. коллаген ин барои мӯй, барои нохунҳо, барои рӯй аз ожангҳо ҳимоя мекунад. инҷа 15 порсия духтаро. ман ҳар саҳарӣ мисол барои ба ҷои субҳона аз ҳамин як стакан тайёр мекунам ва субҳонаи ман ҳамин мешавад. ва баъдан духтаро ман аз анаин хел коктейл харидорӣ кардам. смузи, таркибаш ба клубника кати, семена чия дорад. чия аз гугл даромада бинед. бениҳоят инам як чизи зарурӣ барои организми инсон. ва духтарои азиз, аз анаин ду намуд крем заказ кардам. крем номер 1 ҳозираш ба фаберлик, ба корейски крем духтаро. сифати хуб дорад ва онҳое ки якумин маротиба регистратсия мешаванд аз ана ҳамин крем ҳозир данный момент каталог ба ҳамин крем стартовый программа ба включат кардагӣ. вақте ки шумо регистратсия мешавед, аз каталоги оянда метавонед ҳамин кремро гиред. ва баъдан духтаро аз ҳамин освежитель бисёр барои хона, барои хоҳаром заказ кардам. аз анаин парфюм заказ кардам духтаро. баъдан анаин парфюми захрат бениҳоят писандам омад духтарои азиз. ва бальзам заказ кардам барои духтаро. аз анаин бальзам C+, лечебный эффект дорад. ва баъдан помада духтарои азиз. помадаҳои фаберлик ҳам сифати хуб дорад, ҳам нархашонам нархи дастрас духтаро. анаин цветаша бинед. беҳтарин бальзам духтаро. ана помада бальзам. ва ҳозир тестировать мекунам. дастам ба кани бинед духтарои азиз. ана помада бальзам блески аҷоибот дорад. духовкаҳо анаин чистящие, моющие, собун, мыло для кухни, устраняющие запахи 5 в 1. омега дорад дар таркибаш. крем ва гел
дар таркибаш омега дорад. Аз ҳаминам харидорӣ кардам. они кашкати яна духтаро ин барои гигиена. парфюми новинка аз Faberlic. ана духтаро ана ҳамин чизоя заказ кардам. азиз ана ҳамин буд закази имрӯзаи ман. пудинаҳоро мо даравидем, шуштем, ана ҳаминҷа тунук кардем. барои зимистон қоқ мекунем, барои чой, барои манту суп тайёр мекунам. ана ҳамин хел ана ҳаминҷа пури пудина шуд. ана инҷа як қисми дигараш тамошо бинам. Привет, привет. Пришли? Ужинать будете? Нет, да, ой, да. занҳои азиз, мехоҳед дар хона нишаста ба тиҷорат машғул шавед ва маошу даромади зиёде ба даст оред. пас шуморо барои кор дар ширкати Faberlic даъват мекунем, зеро ин ягона ширкатест ки шумо метавонед ба давлатҳои хориҷа нарафта тиҷорати худро оғоз ва молу маҳсулотро аз дасти якум гирифта соҳиби даромаду маоши нағз гардед. ҳамчунин ширкати Faberlic барои харидорӣ кардани молу маҳсулот ба шумо тӯҳфаҳо пешниҳод менамояд ва ягона интернет-мағозае мебошад ки дорои имкониятҳои хеле хуб аст. маҳсули ин гуфтаҳо шумо метавонед ба сайти инстаграми мо ё ин ки ба номери ватсапи мо муроҷиат кунед. омӯзиш ройгон аст. занҳои муҳтарам, фурсати худро аз даст надиҳед.